салом алейкум подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба сайти 550 ҳунар. Бачаҳо, як мечта тайёр кардагим, чиста мечтаи расистки хубай, ана кафолаташ қатӣ. Касе ягон хоҳишманд боша метавона харидорӣ кунад. Мечта 280 сомона мечта ҳай ма тайёр кардагим, ана ба нархи 150 сомонӣ. Ҳатто бо арзонам мекунам. Чиста расистки бародаро, хто медоне ки чизои ба қувват мезанам. Ҳамин запчастош действительно мустаҳкамай. Ана касе хоҳиш дора хариданда, чемай мисол ай бозор харидан бе кафолат, бе гарантия, шумо мисол метавонед мо арзонтар харед, ну гарантияш қатӣ. Барои чӣ хеле ки заводской запчаст дора, ма ӯ мисол чӣ намекунам, ма интихоб карда запчастое ки мисол инаҳашон дорам, ҳамин ай переключатели мечтан, ино сифати хубтаракай. Бо ин эҷа дорум бачаҳо, ина ё простоян ки ма 10 сомон фурӯхтестамаш. Ана ина ё переключатели мечта, иноро мисол 30 сомонай. Ино действительно оригиналай. Контакто медай, меди тозаҳай. Касе желание дора, метавона мисол тамозда буроя. Ана беҳтарин мисол сифати хубхатия, сифати аъло дар комментария номеротона нависе, бугем ма харидор мисосу, ҳатман зангтон мезанем. Ана кафолаташ қатӣ бародаро, чемай мисол шатае ки мехӯре нава мехаре, мисол тез месӯза, гарантия надора, таърифи қиёмата мекунан, барои вай мисол наҷожни даст, мисол и моем ки хай хитон медоне ки мисол адуши ана хуб тайёр мекунем, хай уроко ҳастай бо тарзи тайёр карданам, касе мехоҳад ёд гира будроя. Ана хай бародаро, мақсади ма ки фурӯхтанам хе, касе желание дора марҳамат муроҷиат кунад. Боқӣ дар амони Аллоҳ зиндаву сарбаланд бошед, бо канали 550 ҳунар обод бошед. Дӯстони азиз, бетараф намонед. На запчастҳо ҳамаш аст.